ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарон навори имрӯза мешавад куртаҳои мактабӣ ва сарафанчикҳо дар анами даҳум дарвоза медонед духтарон, нулавои қатор якум магазини либосои мактабӣ духтаро ҳам оптои дорон ҳам дона меравем раҳ нишон метавем. марҳамат харидоро метавонед наздик биёем бинен. Даставка низ духтарако доранд. касе даставка дар кори марҳамат метавонед дар нашо даставка дар ами рақамҳои савдогар бинависен. баъд сайти инстаграмия доранд. хай сайти инстаграмишон мемонад. марҳамат хоҳишмандро метавонем биёен ай наздик бинен. даҳум дарвоза ки дар омадем рост меравем анҷа нулавои қатор якум магазини либосои школӣ мебошад. ина касе дар кораи марҳамат чизе ки мехарем духтаро даиҷа 80 сомон як куртаи духтари бачагӣ салафанчикошон ҳаст духтаро 80 сомон ва брюкошон ҳастай барои мактаб. ай синфи 1 то синфи 11 духтаро даиҷа метавонам харид кунам. чизе ки махлуа 80 сомон. хаҷи калготкиё ҳастан нархошон бо дигарай. духтарако бурукои мактаби 80 сомон нигоҳ кунед. магазини Али Шоп духтаро. материалошон ҳам хе хушрӯе ки леонай ва расветка доранд духтаро. чи расветкаи дар кори марҳамат ай синфи 1 то синфи 10-11 аллакай даиҷа ҳаста. калготкиёшон духтаро нархошон 15 сомонӣ барои подписчикои канали мо. калготкиё чанд яр? духтарако нигоҳ кунед куртои мактаби сафед, кабуд, бежвича хулоса чандта расветка дорад. кадомаш махлай салафанчикорам 80 сомонай. вақте ки дута чиз мегири 80 160 сомон. курта кати салафанчик духтарако. юбкача ҳама чи доранд хулоса духтаро. касе даставка дар кораи марҳамат метавонен заказ кунен. даставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ доранд духтаро. ина духтаро куртара хушрӯгиша бинен 80 сомон. материалаш хебе ай духтаро. аҷоибот качества дидем бо иҷа кифтакошондани хали украшени дора 80 сомонӣ мешуви мепӯши ягон чи намешавад духтаро. ина духтаро размерои калон майда 80 сомон. душанбесети низ доранд духтаро. ина духтарако нигоҳ кунем куртара хушрӯгиша 80 сомонак бо неёш ручной работа дора духтаро. ба 80 сомон ҳози кам курта меёбед духтаро. нигоҳ кунем ина духтарако бо хай хулоса 1001 расветкаи ҳами куртошон ҳама намуди украшен дор. остинашон ба парпарак бе парпарак сплашной хулоса вибр беҳад калонай. ина касе дар корай метонен заказ кунен. даставка ай ҳама асос барои мо занону бонувони хонашин ҳози даставкаш дагия метонен заказ кунен. даставка мекунанд духтаро. маълумоти бештара ай рақамҳои савдогар мегирен. духтарако юбкачаоя бинен чи хай хушрӯад 80 сомонӣ. ина бо юбкача 80 сомон духтаро. гафри ина духтаро 80 сомон. тёмно-синия 80 сомон. ина диор юбкачаоя бинен чи юбкачака хушрӯ барои синфои якум дем хона 80 сомон духтаро. ина расветкаш бо не наделош ҳастай. болош турай тагаш гафри ай духтаро 80 сомонӣ. дидем байни ёҳози модашудаги духтаро хеле юбкаҳо ҳама медонам бо паласо дар курто модашудаги наҳа куртоошон. ина бинен юбкаошон ҳам аҷоибот хушрӯ 80 сомон ай духтаро. даставка чуноне ки гуфтам доранд духтаро. хайна сарафанчико бо 80 сомони духтаро. ин куртачао дидем чи хушрӯ 80 сомон духтаро. даи хеле 80 сомон ягон кас ҳоз коршо буд када наметон даиҷа да 160 сомон дута чиз мегири. бо ҳамбурам касе оптови мегира бо арзон мекунанд духтаро. чуноне ки гуфтум рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. маълумоти бештара ай хичон мегирен. духтаракони куртора диден ё уже сармеша ай синфи 1-2 ба хаёлам то синфои 9-10 ҳастай. ҳоз чуноне ки гуфтам паласа модаҳай. ина юбкар ма размери майдаша нишон метиём. ин юбка катиянаи куртаи школниш аҷоибот хушрӯ мебурая. диде юбкача 80 сомон ҳам хай фасонакай ай синфи ай нулавои сармеша то синфи 4-5 аё то 6-7 доранд духтаро. хулоса и паласа ба и курта аҷоибот хушрӯ мега 80 сомон ҳар душ. дута чиз мегира 160 сомон. касе оптови мехара пачка курта мегира арзон мекунанд духтаро. касе савдогараи дар хонаҳо савдо мекунанд метонем биён аям куртачао барен духтаро бо нархи арзон метонем бифурӯшен духтарако.
баъд ин намуд куртоҳ ҳастай бо поёнаш манжетик дорад бо ина болаш турдор ҳастай 80 сомон